Салому алайкум, дӯстони азиз. Имрӯз як эксперимент мешавад, эксперименте, ки бо ҳамроҳи бародарам Хуршед инҷо роҳандозӣ карда истодаем. Подкаст дар бораи ахбори зеҳни сунъӣ. Ва азбаски аввали сол аст, нав оғоз карда истодаем соли навро, фикр кардем, ки ахборҳои ин ҳафта не, ахборҳои тамоми соли гузаштаро баррасӣ кунем. Албатта, ҳамаи онро не, баъзе навгониҳо, баъзе навовариҳо, баъзе ихтирооте, ки дар ҳамин соҳа шудагӣ аст дар тамоми соли 2025, онҳоро мо баррасӣ мекунем. Ва табиист, ки дар ин ҷо бояд ки якчанд нуқтаи назар бошад. Ва ман ҳамчун нафаре, ки бе дониш, бе бекграунди техникӣ ба ин чизҳо назар мекунам, ва Хуршед ҳамчун мутахассиси соҳаи IT, шахсе бо таҷриба, ки новобаста бо коркарди ин гуна технологияҳо даст дорад ва кор мекунад дар ин соҳа, ба ҳамаи ин навгониҳо аз нуқтаи назари техникӣ менигарад. Ман ҳамчун бисёртар истифодабаранда ва нафаре, ки мехоҳад, ки ҳамин чизҳо дар ҳаёти ҳамарӯзаи мо ҷорӣ гардад, аз ин нуқтаи назар ба ин чизҳо менигарем, баррасӣ мекунем. Ва агар ин формат барои шумо ҷолиб шуд, албатта, ки дар шарҳи навори мазкур, подкасти мазкур фикру ақидаи худро гузоред ва ягон савол бошад, ягон ҷоҳои нофаҳмӣ бошад, албатта, ки дар он ҷо метавонед инро низ дарҷ намоед ва ҳаракат мекунем, ки дар эпизодҳои навбатӣ ҳама ин чизро боз баррасӣ кунем. Хуршед, салом. Ассалому алайкум. Ташаккури зиёд барои даъват, барои ин ташаббуси хеле хуб, зеро ҳар чӣ қадар маълумот оиди навгониҳо, оиди зеҳни сунъӣ чӣ қадар бисёртар бошад ва чӣ қадар мо дар ин соҳа чуқуртар гӯем, агар даст андозем, ҳамон қадар барои худ, барои ояндаи, масалан, ҳам кишвар, ҳам худамо, ҳам бозори маҳаллӣ, масалан, таъсири мусбӣ дорад. Ин барнома якум аст. Мебинем, ки агар ки нағз шуду ба аудитория писанд омад, ҳамин форматро идома дода мегирем. Ва биё, набошад, яку якбора сар кунем. Яке аз хабарҳое, ки, масалан, соли гузашта, шояд барвақттар, шояд ки дертарам баромада бошад, ин вақте ки моделҳои фикркунанда, reasoning моделҳо буромаданду дар баробари дигар моделҳои забонии зеҳни сунъӣ, ки хеле паҳн шуданд. Ва яке аз онҳо DeepSeek R1 буд, ки як, гӯем, овозаҳои вай зиёд шуд дар бораи ҳамин R1, R1. Яке аз хусусиятҳои ҳамин DeepSeek, умуман, агар ки ба API нигоҳ кунем, ба токенош нигоҳ кунем, токенош хеле арзонтар аст назар ба дигар моделҳои, хусусан амрикоӣ, ки як дар ҳам бозор як рақобати хуба ба вуҷуд овард. Аз як тараф рақобат аст, аз як тараф, албатта, ки рақобат байни кишварҳо рафта истодааст, аммо ҳамчун, гӯем, аз нуқтаи назари техникӣ ба ин чиз нигоҳ кунем, чӣ сабабе мешавад, ки барои чӣ, масалан, ширкати хитоӣ метавонад, ки ҳамин модели худаша арзонтар пешниҳод кунаду ширкатҳои амрикоӣ наметавонанд ё ки ширкатҳои аврупоӣ ҳамин корро карда наметавонанд? Дар ин ҷо шояд ягон масъалаи техникӣ аст, яъне ки мақсад, агар ҳатто иқтисодиша як тараф монем, маълум аст, ки шояд ки нарху навои, гӯем, коркарду сохтани ҳама ин чизо дар он ҷо шояд ки арзонтар аст, аммо ҳастми ягон сабаби техникӣ ҳам ба ғайр аз иқтисодӣ? Сабабҳои техникӣ, албатта, ҳаст. Яке аз сабабҳои техникӣ ҳамин аст, ки вобаста ба қарори ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, чипҳои Nvidia, ки дар видеокартҳо истифода мешавад ва барои ҳамин моделҳо, барои тренировка кардани ҳамин моделҳо истифода мешавад, омӯзиши моделҳо, онҳо маҳдудият доранд, зеро онҳо, масалан, моделҳое ҳаст, ки дар нисбати видеокартаҳои, гӯем, агар оддӣ, агар ки фарқ кунем, масалан, ҳаст модели 4090, RTX 4090 ва ҳаст модели RTX 4090 D. Ҳама моделҳое, ки дар охираш D дорад, ин махсусан барои бозори Хитой бароварда шудагӣ аст ва онҳо аз нуқтаи назари ҳамун CUDA ядроҳо онҳо бурида шудаанд. Онҳо ба як ҳисоб, ки ба ҳамин моделҳои премиум сегмент дохил мешаванд, ба ғайр аз 4090 дар онҷо 4080 аст, 4070 аст ва серияи 50 ҳам ҳаст, 5080, 5070, масалан, 5090. Ва онҳо аз ҳамин сабаби он ки Аз сабаби маҳдудиятҳое, ки аз тарафи Амрико ҷорӣ шудааст, онҳо бурида мешаванд. Ва дар ин ҷо худи хитоиҳо як роҳи дигар ёфтагӣ ҳастанд, ки онҳо мегиранд видеокартаи аз ҳама, гӯем, арзони, ҳами 4090, 5090, серияи 5090, ин ҳам серияи аз ҳама бақувваттарин дар сегменти, масалан, компютерҳои фардӣ аст, ва мегиранду онҳоро ҳамун чипҳои память, хотираашро мегиранд, аз кам ба зиёд иваз мекунанд. Ин лекин мешавад дар серияи 4090 фақат, дар серияи 5090 аллакай имконият нест. Ва бо ҳамин роҳ онҳо метавонанд, масалан, ба миқдори як 3000 доллар, гӯем, видеокарти 4090-ро гиранд бо миқдори хотираи 48, 24 гигабайт, масалан, ва ба он мегиранду чипи хотираашро аз 24 гигабайта ба 48 гигабайта иваз мекунанд. Чипҳо дар худи Хитой, чипҳои хотира хеле арзон ҳастанд, аз ҳамин сабаб. Лекин агар якумаш маҳдуд аст, ки онҳо наметавонанд GPU-ҳои 48 гигабайта гиранд, ва дуюмаш чи, ки онҳо 24 гигабайташро мегиранду бақувваттар мекунанд ба як ҳисоб, барои он ки қуввати видеокарта на танҳо ба миқдори там ядроҳош ҳисоб мешавад, на танҳо ба миқдори вай триллион оператсияҳо дар сония, балки инчунин хотираи он бисёр роли калон бозӣ мекунад. Ҳамун VRAM, ки истифода мешавад ҳам дар inference, вақте ки моделҳои зеҳни сунъӣ, масалан, амал мекунанд, ва ҳам дар омӯзиши онҳо. Чӣ қадар ҳамин хотираи VRAM бисёр бошад, ҳамин қадар эҳтиёҷот ба миқдори видеокартаҳо паст мешавад, зеро, масалан, барои 1 терабайт маълумотро коркард кардан аллакай ду маротиба миқдори видеокартҳо кам мешавад, вақте ки 24 гигабайта видеокартҳоро гиранду онро ба 48 гигабайта иваз кунанд. Ин якум аст. Дуюмаш чӣ, ки ба ғайр аз DeepSeek, масалан, боз модели Qwen ҳаст, ки аз Alibaba онро коркард кардагӣ аст, ва он низ бо нархҳои хеле арзон дар Alibaba Cloud дастрас аст, ва инчунин он низ бе ягон маҳдудият метавонем онро дохил шуда, бо веб интерфейс даромада истифода барем. Дар он ҷо ҳам генератсияи суратҳо ҳаст, ҳам генератсияи ҳар хел код ҳаст ва хеле хеле имкониятҳои васеъ дорад. Ин худ, ба фикрам, як сиёсати ҳамин ширкатҳои чинӣ аст, ки ҳарчи зеҳни сунъиро ба аудитория бисёртар дастрас кунанд. Ва дигар тарафаш дар он аст, ки хай, якумаш, вақте ки ҳамин DeepSeek, маълумоташ оиди DeepSeek, оиди равиши омӯзиши DeepSeek рафт, дар ин мобайн, хато накунам, ҳамун аксияҳои Nvidia тақрибан ки 4% дар як шабонарӯз нархаш афтид, зеро ин маънои онро дорад, ки дар ҳақиқат он миқдори видеокартҳое, ки ҳаст, лозим аст гуфтагӣ буданд, масалан, аз тарафи OpenAI ва дигар компанияҳо, масалан, Anthropic. Хитой исбот кард, ки ин қадар сармоягузориҳои бисёр дар кор нест. Лекин хай, ин соҳа соҳаи бизнес аст ва аз ҳамин сабаб OpenAI ҳам ба ширкати тиҷоратӣ худро табдил дод аз ширкати, гӯем агар, ҷамъиятӣ. Ҳар чӣ қадар онҳо нишон диҳанд, ки чӣ қадар фоида мерасад аз ҳамин технологияи коркард кардаи онҳо, ва ҳар чӣ қадар бисёртар, масалан, ба онҳо хароҷот лозим бошад, ҳамин қадар онҳо сармояи бисёртар ҷалб кардан метавонанд ва инро ҷалб мекунанд. Айни замон, рости гап, ҳаст маълумотҳое, ки, гӯем агар, спекулятсия ҳам гуфтан мумкин аст, шояд рост бошад, мегӯянд, ки соҳаи зеҳни сунъӣ як пузырь аст, масалан, ки он айни замон калон шуда, калон шуда рафта истодааст, мисли доткомҳое, ки дар солҳои 90 буданд, ва он як рӯз не як рӯз мегираду, масалан, мекафад ва ҳама мефаҳмад, ки ҳамин зеҳни сунъӣ дар асл, масалан, он қадар ҳам чизи даркорӣ нест ба зиндагӣ, чӣ тавре ки ин ширкатҳои, масалан, тиҷоратӣ онро дар бозор нақшашро нишон дода истодаанд. Ва шояд ҳамин гап ҳам рост бошад, зеро ки аз ҳамин сабаб онҳо метавонанд ҳар чӣ қадар метавонанд айни замон, ҳар чӣ гуфти гапҳо, то он даме ки бозор ҳоли гарм аст, мехоҳанд ҳар чӣ қадар маблағи бисёр ба ин бозор ҷалб кунанд. Лекин вобаста ба он ки, масалан, аллакай ба триллион долларам доллари амрикоӣ. сармоягузориҳо ҳисоб шавад ҳам агар, лекин даром, бале, лекин даромад он қадар нест. Гӯё ки коэффитсиенти кори фоиданоки ҳамин соҳаи зеҳни сунъӣ манфӣ аст айни замон. Хай, бисёртар аллакай масъалаи иқтисодӣ асту шояд ки танҳо дар натиҷаи худи амалӣ шудани ҳамин бозор, кори ҳамин бозор баъд дида тавонем. Шояд ки рост бошад, шояд ки дурӯғ бошад, шояд ки дар ҳақиқат ҳамин ҳубобча гӯем, агар ҳубобча кафаду дар ҳақиқат баъзе ширкатҳо муфлис шуда аз байн раванд. Аммо дар боз ҳам ба мисоли ҳамун ширкатҳои дотком агар нигарем, дар умум боз ки фоида мебинад, боз истифодабарандаи оддӣ метавонад ки фоида бинад. Хай, зарараш албатта ки ба як қисмат одамон мерасад, лекин ба ҳар ҳол дар умум гирем, агар ки ҳамин бозор ба як баъзе ширкатҳо муфлис шаванд ҳам, боз ширкатҳои дигаре мемонад, ки аз ҷумла ҳамин масъалае, ки ҳозир баррасӣ карда истодаем, ки DeepSeek тавонист, ки ба таври арзонтар пешниҳод кунад, ҳамин моделҳои худашро созаду коркард кунаду омӯзонад ва нархи камтар, пули камтар сарф кунад. Пас нишон медиҳад, ки дар баъзе ҳолатҳо шояд ки ҳамин алгоритмҳо дигар мешаванд, шояд ки ягон ҷараёнҳо дигар мешаваду мешавад бо роҳи арзонтару пули камтар қатъи ҳам омӯзондан. Шарту ҳоҷат нест, ки пули калон сарф кунед. Барои илова бар ин, агар ки ҳозир хеле худат гуфтӣ, ки баъзе ширкатҳо аз рӯи хароҷоташон нархашонро зиёд мекунанд, ки мо фалон қадар пул харҷ кардем, сарф кардем, ва аз ҳамин нуқтаи назар бо сармоягузорон мегӯянд, ки ҳа, ин қадар пул ки сарф кард, яъне ки вай ширкати муваффақ асту моли хуб дорад, ки ин қадар пула сарф карда истодааст. Аммо инҷа аллакай моделҳои иқтисодӣ аст. Хуб, биё ба як масъалаи дигар, ба хабари дигар як назар кунем. Яке аз моделҳое, ки соли гузашта тақдим карда буданд, нишон дода буданд, модели зеҳни сунъӣ аз Донишгоҳи Мичиган буд, ки метавонист бемориҳои камёфт, нодири дилро аз 10 сонияи ЭКГ аллакай муайян кунад. Яъне ки 10 сония сабти ҳамун задани дил барои вай кифоя аст, ки муайян кунад, ки оё ҳамин беморӣ ҳаст ё нест. Агар ки аз нуқтаи назари, хай, тиббияш як тарафе бонем, на ман, на худа табиб нестем, аз нуқтаи назари ба чӣ гӯям, ба таҷҳизоту ба он чизое ки гаджетое, ки мо ҳамарӯза истифода мебарем, масалан, барои smart watch, барои ягон браслетҳои ҳушманде, ки истифода мебарем, то чӣ андоза имконият дорад, ки агар аз нуқтаи назари техникӣ нигоҳ кунем, ҳамин хел моделҳои сабуктареро созанд, ки масалан ин бисёр кор карда наметавонад, шояд ки умуман гап задан натавонад, ба мисоли Chat GPT ба савол ҷавоб додан натавонад, аудио сохтан натавонад, лекин як вазифаи хеле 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 як маҳдуди мушаххасро иҷро мекунад: таҳлил кардани ҳамин тапишҳои дил ва дар асоси ин ба як хулосаи муайян омадану кофтани ягон маълумот, шояд ки коркарди ҳамин иттилоот вай бошад. То чӣ андоза ҳамин хел моделҳо паҳн шуданашро мумкин аст? Оё имконияти техникӣ ҳаст, ки аллакай ҳозир шояд ки ҳамин хели моделҳоро аз ҷумла дар Тоҷикистон ҳам созанду ҷорӣ кунанд дар барои гаджетҳои гуногун? Якумаш, ки он чӣ гуна модель аст. Масалан, агар ки модели LLM бошад, гӯем агар, пас дар таҷҳизот ба мисли соатҳо онро ҷорӣ кардан хеле хеле мушкил мешавад ё ки ягон шакли квантизатсияи хеле бисёр, ки онро ҳаҷмашро хурд карда, пас ҷойгир кунанд, шояд шавад. Агар ки аз нуқтаи назари таърихи ҳамин зеҳни сунъӣ нигоҳ кунем, агар зеҳни сунъӣ солҳои дароз дар намуди, гӯем агар, ҳамин ягон хел таҷҳизот, ягон хел системаҳое буд, ки системаҳои хурди мушаххасе, ки ягон вазифаи муайянро иҷро мекард. Дар мисоли бозиҳо гирем агар, ҳастанд ботҳо, ҳастанд системаҳои автономӣ, ки дар дохили бозӣ, масалан, ба мисли рақибон дар бозиҳои, гӯем агар, дар мошинбозиҳо, онҳо алгоритми худашонро доранд ва ин алгоритм дар асоси зеҳни сунъӣ сохта шудагӣ буд. Он алгоритми доимӣ нест. Он алгоритм, масалан, вобаста ба амалҳои истифодабаранда тағйир меёбад, зеро амалҳои истифодабаранда доимӣ нестанд. Амалҳои истифодабаранда ҳам низ миқдори номуайяни, гӯем агар, тағйирёбандаҳо доранд, ки аз бисёр факторҳо вобаста аст, ва барои ин алгоритми муайян сохтан ягон маъно надорад дар бозиҳо. Ва ин дар солҳои дароз, ҳамин 20 солаҳо, 30 солаҳое, ки бозиҳои компютерӣ ҳастанд, дар компютерҳои фардӣ ин системаҳо буд. Ва Аз нуқтаи назари техникӣ гӯем агар, хай, ин хел системаи ташхисӣ, ки дар асоси ягон маълумоти, хай, ЭКГ дар ташхиси дил ягон диагнозро мемонад, шояд чизи нағз бошад, шояд ягон фоидаи нағз дошта бошад, лекин аллакай истифодабаранди истифода бурдани ин худаш як соҳаи маҳдуд аст, зеро на ҳама одамо бемории дил доранд, на ҳама одамо эҳтиёҷот барои ин хел барномаҳо доранд ва на ҳама одамҳо, масалан, эҳтиёҷ доранд, ки 24 соат организми онҳоро, масалан, ҳамин системаҳо мониторинг карда истад, зеро дар Не, ако, не, мақсади гапи ман дар чӣ буд, ки нигоҳ кун, яъне моделҳое бошанд, ки ба мисоли, албатта, ки моделҳои забонӣ хеле калонанду ҷойгир кардани вайҳо дар телефону дар соатҳои ҳушманд айни замон қариб ки ғайриимкон метобад. Ҳарчанд ки боз моделҳоеро бароварда истанд, ба фикрам, ширкати Google, ҳамон Gemma-ро ҳаракат карда истанд, ки чунин як шаклҳояшро созад, ки дар телефон аллакай кор кунад. Лекин дар умум дар назар дорам, яъне модели забонӣ неву моделҳои хурде, ки ба таҳлили ҳамин хел додаҳо машқ дода шудагианд, яъне омӯзонда шудагианд, ва вазифаи вай хеле як маҳдуд аст, ки фақат ҳамин додаҳоро таҳлил мекунад. Агар ки инҷа гап дар сари ҳамон хабаре, ки мо баррасӣ карда истодаем, ки Донишгоҳи Мичиган ҳамон чиза пешниҳод кардааст, модели зеҳни сунъие, ки ҳамон ЭКГ-ро анализ мекунад, таҳлил мекунад, яъне чунин як моделе, ки танҳо ба ҳамин як вазифаи хеле мушаххас равон доштааст ва мақсади вай ёфтани ҳамин бемориҳои нодир, яъне бемориҳои камёфт. Шарт нест, ки дар ман ёбаду дар ягон одами истифодабарандаи дигар ёбад. Гап дар сари он, ки яъне новобаста аз он ки ҳамон ки аст, чӣ хел истифода мебарад, оё дорад беморӣ, надорад беморӣ, вай ҳамин чиза худаш таҳлил карда меистад 24 соат, ҳар дафъ, доимо. Вақте ки мо пӯшида мегардем ҳамин соатҳоро, аз дастмон қариб ки намекашем, ҳатто дар вақти хобу дар вақти, ман намедонам, оббозию дигар дигар. Пас ҳолатҳое мешавад, ки вай метавонад, ки дар ҳамун моменти, ҳамун лаҳзаи ёфтани ҳамун нишонаи бемории ягон нодир, аллакай як, гӯем, вазифааш фақат сигнал фиристондан бошад, масалан, ба духтурон, ки сос, ки ҳамин одам хеле наздик шудагӣ аст, ки сактаи дил шавад, масалан, ё ин ки ягон бемории дигар. Агар гӯем, ки бале, имконпазир аст, якумаш. Дуюмаш, ки аз ҷиҳати техникӣ, аз ҷиҳати, гӯем агар, барнома имконпазирам бошад, аз ҷиҳати зарурияти он ба истифодабарандаҳо нигоҳ кунем агар, на ҳама истифодабаранда, масалан, мехоҳад ва омода аст, ки маълумоти ӯро соат, масалан, 24 соат коркард кунад, зеро 24 соат коркард кардани маълумот аз тарафи зеҳни сунъӣ ин маънои онро дорад, ки таҷҳизоти онҳоро ҳарчи бештар қувваташро пур кардан лозим мешавад, батарейкаи он тез мешинад. Зеҳни сунъӣ талаботаш ба масалан, ба қувва бисёр аст, нагрузкаш ба ҳамон таҷҳизот хеле бисёр аст. Дар ин ҳолат ду вариант ҳаст, масалан, ба касе, ки ин чиз лозим бошад. Якумаш, ё ки новобаста ба ҳама ҷиҳатҳои манфие, ки дорад, масалан, гӯем, ба мисли зуд зуд заряд мондани телефон, соат ё ки телефон, метавонанд он системаро омода кунанд, система не, зеҳни сунъиро омода кунанд ва ба таҷҳизоти ин шахс, масалан, ҷорӣ кунанд. Дуюмаш чи аст, ки агар ки таҷҳизот, вақте ки, гӯем агар, ба таври локалӣ он зеҳни сунъӣ кор мекунаду баъд маълумотро ба духтурон мефиристонад, осонтар мешавад, ки ҳамон маълумотро ба духтурҳо якбора ба серверҳои ягон, масалан, ҳамчун барномаи оддӣ кор кунад ва ҳамон маълумоти ЭКГ-ро, масалан, дар 24 соат як маротиба равон кунад, то ки дар он ҷо, масалан, дар серверҳои ҳамон ягон ташкилотҳои тандурустӣ, масалан, тиббӣ, корхонаҳои, масалан, ки ин барномаро, масалан, тартиб медиҳанд, дар он ҷо коркард карда шавад, бо зеҳни сунъӣ боз ҳам чуқуртар ин маълумотҳоро коркард кардан метавонистагӣ, нисбат ба он ки дар соат, масалан, чӣ хеле ки кор мекард, зеро дар соатҳо хеле хеле иқтидорашон онҳо хурд аст, онҳо наметавонанд. Масалан, гирем агар, дар ҳамин iPhone 16, 17 ва дар ояндааш Apple аллакай ҷорӣ кардагӣ аст, масалан, дар телефонҳо, дар MacBookҳо, сар карда аз версияи macOS 26 ва, масалан, iOS 26, ҳамон LLM-ҳо. foundation, лекин моделҳои LLM-ҳоро ҷойгир кардагӣ аст, ки метавонем мо онро ҳам ё ки новобаста истифода барем барои, масалан, ҳар хел корректировка кардани хатогиҳои текст, барои ягон хел генератсия кардани суратҳо, масалан, истифода мешавад. Ин ба таври локалӣ дар худи таҷҳизот кор мекунад. Ин чизҳо дар, масалан, macOS 26 аллакай дастрасанд ва дар iPhone-ҳо низ. Лабай? Apple Intelligence. Бале, Apple Intelligence, лекин дар таги Apple Intelligence боз имконият ҳаст, ки бо аккаунти OpenAI онро пайваст кунем, то ки онлайн кор кунад, лекин боз имконияте ҳаст, ки офлайн кор кунад. Ва ин чизҳо, масалан, дар iPhone-ҳо низ аллакай дастрас ҳастанд, лекин дар iPhone 16 ва боло. Инро низ, масалан, худи барномасозҳо низ метавонанд онро аллакай истифода баранд, зеро он новобаста дар системаи оператсионии ҳамин iOS 26, macOS 26 дар дохилаш аллакай ҳаст ва метавонанд бо ҳамон LLM-ҳо запросҳоро равон кунанд, то ки ягон ҷавоб генератсия шавад. Лекин дар ин ҷо ба назар гирифтан лозим аст, ки foundation model ва instruct моделҳо аз ҳамдигар фарқ мекунанд. ChatGPT ва DeepSeek, масалан, Qwen гӯем агар, инҳо instruct моделҳо ҳастанд, зеро онҳо дар асоси foundation моделҳо тартиб дода шудагӣ ҳастанд, ки пас аз омӯзиши, пас аз ба анҷом расидани омӯзиши foundation model, онҳоро низ боз ба таври иловагӣ омӯзондагӣ ҳастанд, то ки онҳо ба мисли савол-ҷавоб, ба бурдани, масалан, муколама бо истифодабаранда, то ки кор кардан тавонанд. Акнун foundation моделҳо ба мо чӣ имкониятҳо дорад? Гуфтан мешавад, ки, масалан, foundation model метавонад, ки маълумоте, ки мо аллакай ба он пешниҳод мекунем, гӯем ки, масалан, ман рӯйхат дорам, масалан, рӯйхати харидҳо гӯем агар, мо метавонем ҳамчун барномасоз барномае ташкил диҳем, ки, масалан, дар он foundation моделҳо имкониятҳои tool calling ҳаст, имкониятҳои, масалан, structured response аст, вақте ки ҷавобҳои вай на танҳо ба таври матни оддӣ ҳастанд, балки ба таври структураи муайян генератсия карда пешниҳод карда мешаванд, масалан, ба код. Ва ин ҳамаш офлайн кор мекунад. Мо метавонем истифода барем, масалан, ба ҳамон барнома гӯем агар, ки рӯйхати харидҳоро мепартоем ва он барнома бо истифода аз tool calling, масалан, мегирад ба запрос мефиристонад, аз куҷо онҳоро харид кардан мешавад, ва ба мо рӯйхате пешниҳод мекунад, гӯем агар, ё ки на танҳо рӯйхати онлайн мағозаҳо шояд бошад, ё ки рӯйхати офлайн мағозаҳо, ки, масалан, бо маршрути кӯтоҳтарин, ки аз кадом ба кадом равем, масалан, ба мо қулайтар ва зудтар, масалан, корон буд мешавад. Ва ҳамаи ин чизҳо, боз такрор мекунам, ки офлайн кор мекунад. Мо метавонем, масалан, шояд каме хел система касои аллакай кор кардагӣ бошад, шояд мо бехабар ҳастем, лекин ин хел моделҳои хурд, аллакай моделҳои foundation моделҳо дар айфонҳо дастрас ҳастанд ва шояд вақтҳои наздик, албатта, Google ҳам ба Android инро ҷорӣ кунад. Лекин маҳдудиятҳои техникӣ, имконият то чӣ дараҷа имконият медиҳанд, ки ба ҳама телефонҳо ин чиз дастрас мешавад, ё ки ба телефонҳои танҳо нав, ё ки ба флагманский, гӯем, телефонҳои ба қуввате, ки онро кор кард, иқтидор доранд, ки зеҳни сунъӣ дар он ҷо озодона ба таври локалӣ фаъолият кунад, ин чизро хай вақт нишон медиҳад. Як чизи дигаре гуфтӣ, ки дар масъалаи хусусан истифода бурдани зеҳни сунъӣ, вақте ки дар дохили худи таҷҳизотат аллакай кор мекунаду дигари дигар, ва новобаста аз он ки дар дохили таҷҳизот аст ё ки берун аз он, аз ҷумла барои барноманависон гуфтӣ, ки программистҳо, IT мутахассисон ёрӣ расонда метавонад. Вобаста ба ҳамин як хабари дигар баромада буд соли гузашта, ки Claude Opus дар давоми 7 соат, ба фикрам, тахминан мустақим, бе танаффус кор кардагӣ асту кадом як барнома месозад, чӣ кор мекунад, яъне ки дар давоми 7 соат аллакай ҳамин худаш кор кардагӣ аст, худаш кадом вазифаро иҷро кардагӣ аст. Ва яъне ба ҳолате расидем, ки зеҳни сунъӣ метавонад, ки ҳамчун агент, ҳозир хеле ки худатам номбар кардӣ, ки вақте ки tool calling мекунад, яъне ки абзорҳо, инструментҳоро худаш истифода мебараду дар ҳолати зарур ягон сомона медорад, дар ҳолати зарур ягон онлайн платформа даромада, пойгоҳ даромада, ягон маълумоте мекобаду дигару дигар маршрут месозад. Аммо як ҳолате мешавад, ки ҳамин савол доимо як Пайдо мешавад, бо аз байн меравад. Мегӯянд: «Не, не, зеҳни сунъӣ наметавонад ҳеҷ касе иваз кардан». Лекин бо як умеди кордиҳандаҳо пайдо мешавад, соҳибкорҳо, ки нехай, шояд ки тавонад иваз кардан, хусусан агар ки дар соҳаи агар барноманависӣ гирем, бар фриланс, хусусан фриланс барноманависӣ, то чӣ андоза зеҳни сунъӣ метавонад, якумаш ин ки ҷойгузини барноманависҳо шавад, дуюмаш ин ки одаме, ки дар соҳаи барноманависӣ ягон қадар таҷриба надорад, вая ба ҳамин бозор ворид кунад ҳамчун барноманавис? Имрӯз ҳамин хеле шуда истодааст, ки ё барноманависҳо ҳамин, хусусан моделҳои забониро, ҳамчун ёрдамчии худашон сохта истодаанд ё ин ки ҳамчун ҷойгузини худашон, яъне чизе ки ҷои вайро мегирад дар бозор. Ба ин савол агар ҷавоб диҳам, ки новобаста дар ҳамин соҳаи барномасозӣ фаъолият мебарам ва новобаста, масалан, ҳаст вақтҳое, ки ҳамин зеҳни сунъиро истифода мебарам ва як фоида мебинам ва истифода мебарам, умуман ягон фоида намебинам ва ба ғайр аз он ки вақт сарф мекунам, масалан, зеро осонтар аст, ки худам ҳамон чизро кодашро навишта монам ва ҳам вақти камтар меравад, ҳам баъд барои камбудиҳои онро кофтану ислоҳ кардан, масалан, вақт хеле сарфа мешавад, агар ман он кодро худам нависам, новобаста ба он ки зеҳни сунъӣ нависад. Ҳаст ҷиҳатҳои мусбӣ, ҳаст ҷиҳатҳои манфӣ. Дар ҳақиқат, масалан, зеҳни сунъӣ метавонад, гӯем агар, барнома тартиб диҳад, барномаҳоро, масалан, нависад ва ҳар чӣ қадар ки ҳами чӣ тавре ки одам, масалан, барномасоз худаш проектро аз нол сар кунад, осонтар мешавад, лекин проекти дигар касро, коди дигар касро гирад, вақти хеле бисёр лозим мешавад, то ки онро фаҳмаду, масалан, камбудиҳояшро ёбаду ислоҳ кунад. Зеҳни сунъӣ низ ҳамин тавр кор мекунад, гӯем, ҳамин тавр кор карданаш осон мешавад, зеро дар мисоли, масалан, ҳамин Claude Opus 7 соат ба мисли агент новобаста мустақилона кор кард ва он барномаро агар ки ӯ аз нол сар кардагӣ бошад, дар ҳақиқат шояд ягон натиҷаи хуб ба даст овардагӣ бошанд, зеро агентҳо чӣ тавр кор мекунанд? Агентҳо ба таври, гӯем агар, loop кор мекунанд. Аввал кодро менависанд, баъд боз хатогиҳои худашонро мекобанд, боз онро ислоҳ мекунанд, боз ҳамин хел итератсия, итератсия, итератсия ки меравад. Дар ин мобайн, гӯем агар, аз ҳама ҷои осебпазир, гӯем агар, осебпазир не, ҷои нозук, ҷои нозуки ҳамин зеҳни сунъӣ дар мисли LLM-ҳо ин контекстное окно мебошад. Масалан, ҳамо равзанаи контекстӣ аст, ки он миқдори муайяни токенҳоро дар бар мегирад, ва дар ин мобайн мушкилӣ пайдо мешавад дар зеҳни сунъӣ, вақте ки ҳамин тамоми, масалан, гӯем агар, диалоге ки меравад ва ҳамчун агент ҳам кор кунад, вай бояд донад, ки пеш аз ин, масалан, чӣ генератсия кардагӣ буд, то ки токени ояндаашро ёбад. Барои ҳамин агент дастрасӣ дорад ба тамоми, масалан, контексте, ки ҳаст. Гӯем ки агар ки 128 ҳазор токен, масалан, контекст, равзанаи контекстии Claude Opus аст, 128 ҳазор токен ин худаш чӣ қадар маълумот аст! Вақте ки чат мекунаду, масалан, инсон кати суҳбат мекунад, дар ҳақиқат токенҳо бисёр истифода мешаванд. Вақте ки ӯ мехоҳад, ки ба мо ягон чизро фаҳмонад, ягон чизро кушода карда диҳад, лекин вақте ки ҳамчун агент кор мекунад, ӯ ин эҳтиёҷотро надорад. Ӯ худаш ба худаш чиро мефаҳмонад? Масалан, ӯ чизе ки мефаҳмад, ҳамон чизро аллакай мегирад, иҷро мекунад ва аз ҳамин ҷиҳат контекст токенҳо кам истифода мешавад. Шояд равзанаи контекстиаш ба 7 соат расидагӣ бошад, лекин равзанаи контекстии маҳдуд лабе. Дар агентҳои зеҳни сунъӣ дар назар дорӣ? Бале, вақте ки ҳамин LLM агент чӣ маъно дорад, гӯем агар, кушодтар карда теем, масалан, ба тамошобинҳо, агент ин ҳамон ба мисли мағзи сараш, гӯем агар, LLM истифода бурда мешавад ва имконият LLM ки, масалан, tool calling кардан метавонад, яъне дигар функсияҳоро истифода бурдан метавонад барои генератсия кардани ягон хел ҷавобҳо, барои дарёфт кардани ягон хел маълумотҳо. Инчунин агент хотира дорад, ба мисли, масалан, база данных, гӯем агар, базаи маълумотӣ. Он метавонад баъзе маълумотии оддӣ бошад, гӯем агар, ҳамон ба мисоли Postgre ва MySQL ва дигар базаҳои маълумотиҳо, ва метавонад векторӣ бошад, вақте ки ҳама матне, ки коркард мекунад, генератсия мекунад, дар намуди векторҳо сабт карда мешавад дар базаи маълумотӣ баъд аз токенизатсия шудани онҳо. Ва ҳамаи ин дар маҷмӯъ агентро тартиб медиҳад. Яъне агент ин на танҳо LLM аст, балки агент ин инчунин хотира дорад, ин инчунин имконият, дастҳои бисёр дорад барои дастрас кардани ҳар гуна маълумотҳо, масалан. Ва дар ин мобайн агент вақте ки кор мекунад, 128 ҳазор, масалан, токен генератсия кард, гӯем, агар проект калон буд, ва пас аз 128 ҳазор токен кори LLM, масалан, тамом намешавад, ӯ корашро идома додан мегирад. Лекин дар ин мобайн аллакай контекст, як қисми муайяни контекстро танҳо гирифта истифода мебарад. Ин хеле вобаста аст аз он ки коркардкунандагони ҳамин Claude, масалан, ширкати Anthropic ва инженерҳои онҳо кадом равандро истифода бурдагӣ ҳастанд. Ба ғайр аз, масалан, prompt engineering, бо context engineering гуфтагӣ чиз аст, ки контекстро мегиранду, масалан, танҳо ягон аз як контексти муайян, гӯем ки аз 100 000 токен 20 000 токен конспект берин мегиранду онро ва боқимонда дархостҳо, боқимонда қадамҳоро дар асоси ин контексти аллакай хулосаи хурди он истифода мебаранд. Шояд ин хел кардагӣ бошанд барои маҳдудиятҳои равзанаи контекстиро, масалан, ҳал кардан. Лекин ҷида савол дар дигар аст, ки хуб, вай кор кард, гап дар сари он аст, ки оё мешавад гуфтан, ки ҳамин технология технологияи ҷойгузини барноманависон шудагӣ аст, хусусан айни замон, ё ин ки ҳоле ҳам эҳтиёҷот ба барноманависо ҳаст? Акнун ҳозир қадам ба қадам ба ин ҷавоб меомадем, лекин ман хостам кушодтар карда диҳам, то ки тамошобинон, масалан, гӯем ки тасаввуроти васеътар пайдо шавад, ки оиди чӣ сухан карда истодаем, зеро дар ин ҷо мо фарқ кардан мехоҳем, ки фарқият байни, масалан, агент ва фарқият байни барномасозҳо дар шахсияти инсонҳоро баровардан мехоҳем. Аз ҳамин ҷиҳат аввал фаъолияти агент ва имкониятҳо, маҳдудиятҳои агентро дида баромадем. Акнун хайр, мегузарем ба шахсон. Дар ин ҷо гуфтан мешавад, ки қисман иваз кардан метавонад, лекин ба пуррагӣ не. Шояд 20%, шояд 30% бошад. Масалан, коре ки пештар барномасозҳо, масалан, корҳои рутина гӯем, корҳое ки мекунед ва ягон хеш шавқу ҳавас надорад, бисёр такроршаванда аст ва он чиз, барномасозҳо, масалан, доимо челлендж мекунанд, ягон чизи шавқовар бошад, ягон чизе бошад, ки, масалан, ягон чизи навро ёд гиранд, ягон хел ба раванди фикронӣ фурӯ раванд. Лекин ҳаст корҳое, ки ба фикронӣ умуман тааллуқӣ надорад ва аз ҳамин корҳоро зеҳни сунъӣ осон мекунад, зеро мо метавонем, ки ин равандҳо, ин вазифаҳоро ба зеҳни сунъӣ гирему супорем. Ана акнун агар ки гӯем, ки дар фарқияти зеҳни сунъӣ ва барномасозҳо, масалан, хайр, ҷиҳати мусбӣ, манфӣ ва маҳдудиятҳои, имкониятҳои, бартариҳои зеҳни сунъиро дида баромадем ва навбати инсон омад. Барномасозҳоро ба ҷавоби кӯтоҳаш иваз кардан наметавонад. Барои чӣ? Барои он ки барои ба пуррагӣ иваз кардан ӯ бояд ҳама вазифаҳои барномасозҳоро, масалан, кардан тавонад. Айни замон зеҳни сунъӣ, масалан, мегӯем, ки reasoning дорад, фикр кардан метавонад, лекин фикронии вай ба худи зеҳни сунъӣ ягон хел маъно надорад. Фикронии вай барои инсон аст, ки то ки инсон бинад, ки, масалан, бо кадом қадамҳо зеҳни сунъӣ ба ҳамин хулоса омад. Ин як. Дуюмаш, ки зеҳни сунъӣ барои кӣ сохта шудагӣ аст? Ва агар зеҳни сунъӣ, гӯем ки, автономӣ мешуд, барои чӣ онро ба мисли instruct моделҳоро сохтанд, то ки он бо инсон муошират кунад? Яъне ки инсонро зеҳни сунъӣ ҳеҷ куҷо намегирад. Ӯ барои инсон сохта шудагиаст, ӯ барои он сохта шудагиаст, то ки кори ҳамин одамҳоро осонтар кунад. Бале, як хел вазифаҳоро сабуктар мекунад, ба мисли ҳамин хел вазифаҳое, ки такрор мешаванд, ба мисли вазифаҳое, ки осон ҳастанд ва, масалан, як ба барномасозон ягон хел ҳаловат намебахшанд. Масалан, вазифаҳое ки, корҳое ки доимо тартиб додан лозим аст, ӯро ба зеҳни сунъӣ гӯем, ки, масалан, маҳ ба ту JSON схемаи ягон хел маълумот, ягон хел класс, ба мо класс ба, масалан, забони Swift, забони C#, забони Kotlin генератсия карда те. Ва зеҳни сунъӣ онро генератсия карда медиҳад. Ҳамин чизро, масалан, худи барномасоз кардан лозим бошад ё ки инро бояд автоматизатсия кунанд, то ки дар асоси JSON схема он чизҳо ба таври автоматик генератсия шавад, ки дар ҳақиқат ин чизҳо дастрас ҳастанд ва шояд ки зеҳни сунъӣ баъзе аз онҳо, масалан, гӯем, агар tool calling истифода баранд ва дар асоси ҳамо алгоритмҳое, ки пешакӣ аллакай муайян ҳастанд ва ба зеҳни сунъӣ умуман тааллуқӣ надоранд, ин кодҳоро генератсия кунанд. Лекин хай, айни замон чӣ хел ки мебинем, LLM қобилият дорад ин чизҳоро кардан, лекин баъд аз он ки он классро генератсия кард, ӯ бояд фаҳмад, ки айни замон проект чӣ хеле аст, чӣ қадар ҳаст. Масалан, проектҳое ҳастанд, ки хеле хеле калон ҳастанд ва ҳатто дар серверҳои OpenAI агар ҷойгир кунем онҳоро, масалан, гӯем, ки серверҳои бақувват доранд онҳо, ҳатто моделҳои пурқувваттарини онҳо ҳамаи контексти лоиҳаро, масалан, аз худ кардан наметавонанд, зеро он 128 ҳазор токен, ба мисоли, ба миқдори миёна ҳисоб кунем, як токен, масалан, се аломат бошад агар, ин чӣ қадар мешавад? 256 ҷамъи 128, ҳамин қадар ҳазор токен мешавад, гӯем агар. 384 ҳазор токен мешавад, масалан. 384 ҳазор токен, 384 ҳазор аломат мешавад. 384 ҳазор аломат дар дохили ин пробелҳо ҳастанд, дар дохили ин ҳар хел перенос, гузариши сатрҳо ҳаст, масалан, ки умуман ба код тааллуқӣ надорад, лекин ин ҳамон равзанаи контекстии онҳоро банд мекунад. Аз ҳамин ҷиҳат иваз карданаш хеле хеле мушкил аст. Ҳатто менеҷерҳоро иваз кардагӣ нест, SMM мутахассисонро иваз кардагӣ нест, барои ҳамин барномасозонро иваз карданаш хеле хеле мушкил аст. Ва мушкилии он, маҳдудияти асосӣ дар худи он аст, ки ҳамин LLM чӣ тавр кор мекунад. Аз сабаби он ки он ягон фаҳмиш надорад, ягон хел дарк кардан наметавонад масъаларо ва танҳо токени навбатиро метавонад, гӯем агар, пешгӯӣ кунад, бо пешгӯӣ кардани кӯркӯрона дур рафтан наметавонад LLM, масалан. Дар умум фаҳмо, шояд ки айни замон иваз карда натавонад, ҳарчанд ки як баъзе ва ё ҳаст, баъзе таҳлилҳо, таҳқиқотҳо ҳам ҳастанд, ки экспериментҳое ҳастанд, ки нишон додагианд, ки то чӣ андоза, масалан, вақте ки барноманависи senior истифода мебарад, самаранокии меҳнаташ зиёдтар мешавад, барноманависи навкор, вақте ки junior сар истифода мебарад зеҳни сунъиро дар фаъолияташ, баръакс, самаранокиш пасттару камтар мешавад. Аз ҳамин нуқтаи назар, хай, ҳамчун як инструмент истифода бурдан дар кор аст. Албатта, ки айни замон, гуфти худат, ки зеҳни сунъӣ ҳамчун ҷойгузин нею зеҳни сунъӣ барои инсон сохта шуда истодааст, ки ҳамчун абзор онро истифода бурда тавонем. Хуб, хабарҳо дар ин соҳа дар умум хеле бисёр буданд, барои ҳамин ҳаракат мекунем муҳимтаринаша баррасӣ кунем. Яке аз хабарҳо, чӣ хеле ки аллакай пештар гуфта гузаштем, истифода бурдани гаджетҳо, смартфонҳо, хусусан телефонҳои ҳушманд, аз ҷониби ҳамаи мо аллакай ин чиз роиҷ шудагӣ аст, паҳн шудагӣ асту ва яке аз самтҳои рушди моделҳои зеҳни сунъӣ дар он аст, ки мехоҳанд ҳамин ширкатҳо, ба мисоли Google хусусан, моделҳоеро созанд, ки ба мисоли Gemma дар дохили смартфон кор кунад, яъне ки офлайн кор кунад, бе интернет, дар дохили худи смартфон ҳамон маълумоту додаҳои истифодабарандагонро коркард карда, хулосабарорӣ карда диҳад ва ғайра ҳоказо. Яъне вобаста аз он ки барои кадом мақсадҳо онро месозанд, дар ҳамон самт фаъолият кунанд. Аз ин нуқтаи назар як савол ҳамчун як мутахассисе, ки медонад ҳамин гаджетҳоро, ҳамин таҷҳизотҳоро ба хубӣ: агар ки ман соли 2026, 2027 шояд ягон гаджети нав харидан хоҳам, смартфони нав харидан хоҳам, ба кадом смартфонҳо аҳамият додан мумкин? Кадом таҷҳизоти, гӯем, умедбахше ҳаст, ки дар он дар дохилаш аллакай зеҳни сунъӣ мешавад, ба ғайр аз Айфон? Албатта, Айфонро фаҳмидем, ки будааст. Аз дигар ширкатҳо агар ки интихоб кардан хоҳам, ба кадомаш аҳамият диҳам ё ин ки бояд ки беҳтараш мунтазир шаваму бинем, кани шояд ягон тамоман таҷҳизоти дигар мебурояд, гаджетҳои дигар мебуроянд, ки умуман ба смартфонҳо дахл надоранд? Ба мисоли Rabbit буд, ба мисоли баъзе ҳамин гуна гаджетҳое буданд, ки ҳамчун эксперимент ба бозор як баромаданду, лекин айни замон ман надида истодам, ки онҳо ба хубӣ паҳн шудагӣ бошанд. Шояд ки ягон технология пайдо мешавад, ки умуман технологияи нав аст. Масалан, яке аз хабарҳои охироне, ки баромада буд ҳамин рӯзҳои гузашта, он ки ширкати OpenAI ҳаракат карда истодааст, ки ба моделҳои овозии худ бисёртар такя кунад, чунки ба фикри онҳо дар ҳамон дар Амрико, дар чиз Silicon Valley фикр мекунанд, ки шояд ки ҳамин истифодаи овозии таҷҳизот машҳур мешавад ва аз ин нуқтаи назар бояд моделҳои хубе бошанд, ки ҳамин фармоишҳои овозӣ моро коркард карда тавонанд. Яъне шояд ки ман умуман смартфон харида фикр накунаму мунтазир шавам, ки ягон таҷҳизоти нав мебарад, ё ин ки баръакс смартфонро харам. Худат чӣ маслиҳат метиҳӣ? Якумаш, дар ҳар ҷое ки Google ҳаст, аз сабаби он ки, гӯем, агар хусусияти даромад гирифтани онҳо дар асоси истифода бурдани маълумоти шахсии инсонҳо аст, ман шахсан каме аз ин ҷо дуртар мегаштам, аз сабаби он ки дар ҳақиқат ин ягон ҷои, масалан, гӯем, паранойя нест, ягон чиз нест. Дар ҳақиқат маълумоти мо, онҳо ҳар чӣ қадар метавонанд, мехоҳанд маълумоти шахсиро бисёртар ҷамъоварӣ кунанд. Мегӯянд, анонимӣ аст, чиз аст, лекин дар асл ягон хел анонимӣ надорад, зеро ҳам маълумоте, ки онҳо ҷамъ мекунанд, онҳо метавонанд баъд истифода баранд барои муайян кардани шахсияти инсон. Вобаста ба он ки онҳо чӣ хел, гӯем, агар пешбинӣ доранд, ки, гӯем, моделҳои овозӣ ягон нақш бозӣ мекунад, чиз мекунад, ин чиз, масалан, дар сол, дар давраи ковид ҳам буд, вақте ки ҳама, масалан, метавселена гуфта, ҳама часпида гирифтанд ва дар охир диданд, ки давраш гузашт ва айни замон ҳама аз ин метавселена ҳам даст кашидагӣ ҳастанд. Шояд ки ин ҳам ҳамин соҳа бошад. То инро ҷорӣ накунанд, то инро тафтиш накунанд, дар бозор ҳеҷ чӣ гуфтан намешавад. Акун шояд аз сабаби он ки бисёри инсонҳо, масалан, ба ҷои он ки матн навишта шиштаанд, масалан, аз сабаби он ки то ки LLM боз як камбудии бисёр дорад, ки бояд чӣ қадар ки мо, масалан, маълумотро пурра диҳем, ҳамон қадар ҷавоби пурра медиҳад. Ин аз як ҷиҳат бартарӣ аст, аз як ҷиҳат камбудӣ аст, зеро ки ҳамаи он маълумотро мо бояд аввал пешакӣ ҷорӣ кунем, дохил кунем бо ягон намуд, то ки ӯ фаҳмад. Ё ин мешавад ба намуди матнӣ, ё ин мешавад ба намуди овозӣ. Ба намуди овозӣ, хай, гӯем, агар айни замон низ ин корро кардан мешавад, зеро дар аксарияти таҷҳизотҳо, қариб ки дар ҳамааш, гӯем, агар имконияти истифода бурдани диктовка ҳаст. Мо метавонем танҳо дар клавиатура, масалан, зер кунем кнопкаашро, диктовать кунем ва ӯ ба таври матн мегузарад ва ба таври матнӣ ба ҳамон зеҳни сунъӣ равон карда мешавад. Инчунин дар барномаҳои онҳо низ, дар барномаҳои мобилӣ, масалан, ChatGPT ё ки DeepSeek-у дигарҳо, ин имконият ҳаст, зеро ӯ худ транскрибатсия мекунад матни овозии дохилшудагиро ва дар асоси он матни транскрибатсияшудагӣ ҷавоби муайянро пешниҳод мекунад. То чӣ дараҷа зеҳни сунъӣ новобаста овозро фаҳмидан метавонад, ин чиз савол аст, зеро ки истифода бурдани зеҳни сунъӣ дар асоси овозӣ айни замон, рости гап, намедонам, ки ҳаст ё нест. Он чӣ ки медонам, ин ё ки аз овоз матн тартиб додан ва он матнро коркард карда, боз матн дар ҷавоб омада ва он матнро, хай, боз аз матн ба овоз гардонда пешниҳод мекунад. Зеҳни сунъӣ дигар роҳи истифода бурданаш айни замон нест, барое ки новобаста то ки бо овоз суҳбат кунад, то ки бо овоз коркард кунад. Дигар ҷиҳаташ модели чӣ? Whisper, лекин Лабе? модели Whisper, ба фикрам, гуфта буданд, ки аз овоз ба овоз мегардонад, яъне ки дар ҳамон ҳамаш бо матн нест. Бале. Ҳарчанд ки Whisper худаш вай мекунад, ҳарчанд Whisper инчунин барои транскрибатсия истифода мебаранд, яъне ки аз овоз, аз сабт мегираду матн мекунад, лекин дар яке аз ҳамон интервю буд, кадом презентатсияшон буд, ба фикрам, ки гуфта буданд, ки масалан, вақте ки бо ChatGPT суҳбат мекунед, агар аҳамият диҳед, вақти суҳбат карданаш хел мефаҳмед, ки гӯё ки вай нафас кашида истодааст. Ва ҳамонҷоро гуфта буданд, ки не, вай на фақат матн месозад, балки ҳамчун аз овоз ба овоз мегардонад якбора, ё не? Хай, не, кӯтоҳ кард бигӯем, не, барои он ки Хуб, не бошад, не, бигзор, хай, чӣ хеле ки мешавад. Як саволи дигар, саволи охирон, барое ки вақти мо ҳам бисёр рафта истодааст. Саволи охирон. Ҳозир чизе, ки худат гуфтӣ, ки масъалаи додаҳоро коркард мекунанду истифода мебаранд, додаҳои шахсият, ҳарчанд ки чуноне ки мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, аксарияти мардум умуман фикр намекунанд дар бораи амнияти иттилоотии худашон. Додаҳои онҳо оё дар ягон ҷо коркард мешавад, намешавад, барои аксарият фарқ надорад, барое ки бисёре фикр намекунанд ҳамин чиза. Аммо албатта, ки замоне расидагӣ аст, ки хусусан технологияи зеҳни сунъӣ имконият медиҳад, ки ҳамин додаҳо ба таври хеле калон ҷамъоварӣ шуда, яку якбора коркард шаванд, ҳатто инсон дар ин ҷараён иштирок накунад, аммо он нафаре ки, нафароне ки аз ҳамин додаҳо мехоҳанд як хулосабарорӣ карда, онро барои фоидаи худашон истифода баранд, метавонанд бо зеҳни сунъӣ ҳамин чизро, амалро, ҳамин ҷараёнро роҳандозӣ кунанд. Аз ҳамин нуқтаи назар худи мафҳум, худи мазмуну мавзӯи амнияти иттилоотӣ боз ҳам мубрамтар мешавад, хеле муҳим аст ва бояд ки ба назар гирем. Ҳамчун мутахассиси соҳаи IT, агар ки ҳозир гӯем, ки бо назардошти рушди зеҳни сунъӣ панҷ маслиҳати муфиде, ки дода метавонад, ки корбари оддӣ, яъне истифодабарандаи оддӣ метавонад ҳам маслиҳатҳоро ба назар гирифта, фаъолияти худашро бо зеҳни сунъӣ ба роҳ монад, чунин ба роҳ монад, ки додаҳои худро ҳимоя карда тавонад, ҳамон панҷ маслиҳат чӣ гуна шуда метавонистанд? Акнун гӯем, агар ин мисли промпт шуд ба LLM, панҷ маслиҳат пешниҳод кун. Бо Чат GPT суҳбат кардан одат шудагӣ аст, барои ҳатто бо одамон ҳам хел суҳбат мекунӣ. Акнун айни панҷта мебурод, намебурод гуфтан мушкил аст. Биёед, хай, фикр карда бароем, ки сета, панҷта. Бигзор якта бошад, масалан. Биёед, то ки фикр карда бироем, ки масалан чиҳо, чӣ хавфҳо дорад. Яке аз хавфҳое, ки масалан зеҳни сунъӣ дорад, ки дар асоси маълумоти мо, маълумоти шахсии мо зарар расонда метавонад, ин масалан моделҳои овозӣ ҳастанд, ки дар асоси овози мо метавонанд онро гиранду клон кунанд ва дилхоҳ матнро масалан шахсон дохил мекунанд ва овози моро истифода мебаранд. Яъне ки вақте ки ин овозҳо дар куҷо масалан онҳо дастрас карда метавонанд? Шояд ки дар чатҳои гурӯҳӣ гӯем, масалан, шояд ки аз ҳар хел маълумоте, ки мо пешниҳод мекунем, шояд ки аз ҳамин видео масалан ягон кас гирад овози ман ё ки овози худатро ва истифода барад барои клон кардани ин. Якумаш ин аст, ки ҳар чӣ қадар маълумоти хусусӣ, маълумоти шахсии моро камтар паҳн кунем, ҳамон қадар хубтар аст. Дуюмаш, масалан, айни замон ҳамин видео, генератсия кардани видео ва суратҳо, масалан, ин чизҳо ҳам ба ғайр аз генератсия кардан дар асоси промпт, инчунин имконият медиҳад, ки онҳоро fine-tune кунем. Масалан, то ки сурати худ ё ки сурати дилхоҳ одамро дар он ҷо дохил мекунем ва мегӯем, ки фалон, ҳамин фалон шахс аст, гӯем ки тег мемонем ба ҳамон одам. Ва вақте ки мо дар промпт менависем, ки ҳамин одамро гир, дар фалон хел ҷо генератсия карда пешниҳод кун, генератсия карда пешниҳод мекунад. Ва ҳастанд моделҳое, ки видео низ генератсия мекунанд. Ва аз як ҷиҳат ин чиз хеле хуб аст, ки магар метавонем то ки видеою ҳар хел расмҳои мушаххас не, вобаста табрикотӣ, ягон хел намуд чизҳое, ки барои вақтро хушгузарондан истифода бурда мешавад, генератсия шавад. Ва инчунин метавонанд ба зарари мо истифода баранд ин чизро, зеро ки метавонанд бо дилхоҳ сурати мо ягон хел, ягон расми ноҷо ё ки ягон видеои ноҷо тартиб диҳанд. Хай, ин якум маслиҳат ҳамин аст, ки маълумоти хусусиро ҳар чӣ қадар мо худомо ҳифз кунем, ҳамон қадар он ба дасти одамои бегона камтар мерасад. Дуюмаш ки, дуюм маслиҳат: ҳар чизе, ки аз номи дигар одамо мебиёд, бовар кардан лозим нест. Масалан, ягон кас ягон расм мепартод ё ки айни замон чанд вақт шуд, боз як намуди, гӯем агар, мошенник ҳо пайдо шудагӣ ҳастанд, ки дирӯз ҳамин ҳолат ба вохӯрдам. Аудиосабт фиристон Телеграмба, дар аудиосабт бо лаҳҷаи эронӣ гап зада истодааст ва бо овози вай заиф, бо овози зан, то ки ба Инстаграм профиле, ки дар ҳамо ссылка ш дар профили ҳами Телеграм аст, дароед, ҳар як лайк атон ба 4 сомонӣ медиҳем, гуфтагиаст. Лаҳҷа эронӣ аст, лекин сомонияш хеле маълум, ки барои ба тоҷикҳо ин чиз равона шудагӣ аст аз ҳамин сабаб. Ва ҳастанд одамҳое, ки шояд ин чизро бовар кунанд, медароянд, лайк мемонанд, масалан, бовар мекунанд, ки хай, шояд дар ҳақиқат инсон бошад. Ва вақте ки аллакай маблағро гирифтанашон лозим мебиёд, ягон баҳона мекобанд. Онҳо мегӯянд, ки мо ба ягон ҳамёни электронитон мегузаронем, ба ягон ҷо мегузаронем, шумо ба смс кода гӯед. Инҳо смс кода мегӯянд, онҳо дастрасӣ пайдо мекунанд ба ҳамёни электронӣ, пулҳои инҳоро мегиранд, мебуранд. Масалан, ин чиз ҳама схемаи паҳншудатарине, ки ҳаст, ки бисёр одамо маблағҳои бисёрашонро аз даст додагӣ ҳастанд. Бале, қаллобӣ аст. Барои ҳамин дуюм маслиҳат ҳамин, ки ҳар чизе, ки ба мо мебиёд, ба он низ бовар накунем. Дигар маслиҳат ҳамин аст, ки агар хоҳем, ки, масалан, то ки маълумоти мо бехатар бошад, онро худ низ бояд бехатар, гӯем агар, сабт карда гузорем. Ҳозир дар ҳамин асри 21, баъд аз пайдо шудани зеҳни сунъию смартфонҳо, аз ҳама ҷои бехатар як дафтарча аст, ки дар он ҷо, масалан, ҳама маълумоти махфиро бояд ки эҳтиёт кунем. Дигар ҷо ба ҳама дастрасӣ дорад. Масалан, як чизе, ки маро худамро ҳамчун истифодабарандаи таҷҳизоти смартфонҳо ва ҳамчун барномасоз нигаронӣ мекунад, ин аз як тараф, масалан, ман истифодабарандаи iPhone ҳастам. Масалан, аз як тараф ширкати Apple мегӯяд бисёр суханҳо дар бораи махфияти маълумот, дар бораи махфият нигаҳ доштани маълумоти шахсӣ ва инчунин ва дигарҳо, ва аз ҷиҳати аз дигар тараф онҳо аз сабаби он ки рақобатпазир натавонистанд шудан дар бозори ин зеҳни сунъӣ, онҳо ҳамкорӣ бо OpenAI бастанд ва айни замон новобаста интегратсия ҳаст, гӯем агар, дар худи смартфонҳои Apple ва дар компютерҳо, гӯем, бо OpenAI. Вақте ки мо як заметка менависем, дар он ҷо, дар Apple ин чиз Writing Tools ном дорад ва ҳамон Writing Tools-ро дар зеҳни сунъии он фаъол мекунем, аллакай маълумоте, ки мо дорем, хайр, қисман он дар ҳамин моделҳои локалӣ коркард карда мешавад, зеро, лекин дар асл гирем агар, мо гирем OpenAI, аккаунти OpenAI ба пайваст кунем, аллакай маълумот ба OpenAI меравад ва open моделҳои OpenAI аллакай инро коркард мекунанд ва ягон маълумот ва қадами навбатиашро, масалан, токени навбатиаро генератсия карда мефиристанд. Мақсад аз дар чи аст, ки шояд дар он ҷо ягон маълумоти махфӣ бошад, ки мо тартиб дода истодем, шояд ягон мактуби шахсӣ бошад, ки тартиб дода истодем. Ва хайр, маслиҳат бо гӯем ҳамин аст, ки ҳар чӣ қадар мо худамон маълумотро ҳифз кунем, ҳамон қадар он дар муҳофизат мемонад. Агар ки ҳифз накунему дар ҳар як сервисҳо ҳама чизро партофтан гирем, маълумотҳо шояд дастҳои одами бегонаҳо фурояд, масалан. Хуб, ба фикрам, се маслиҳат, маслиҳати дар ҳақиқат хеле хуб буд. Агар ки хусусан охиронша ба назар гирем, ба фикрам, ки ҷои ҳимоя кардан, ҷои ҳифз кардани, ҷои нигоҳ доштани маълумотам як нақши муҳим мебозад ва аз ин нуқтаи назар шояд ки маслиҳат ҳамин шавад, ки умуман аз таҷҳизоти ширкатҳои Apple-у Google-у ин чизҳо истифода набарем. Беҳтараш, ки боз ҳам ба ҳамон Linux-у, намедонам, телефонҳои чиз, тугмадор, кнопочный гузашта, дар ҳамон ҷо аз ҳамин гуна чизҳо истифода барем, агар ҷудо истифода бурдан дар кор бошад. Хуб, Хуршед, ташаккури зиёд. Фикр мекунам, суҳбати дар ҳақиқат пурмуҳтаво буд ва умедвор ҳастам, ки тамошобино ҳам аз ин суҳбат як чие баҳра бурданд ва умедвор ҳастам, ки ҳамин гуна формат барои шумо писанд меояд ва дар оянда низ мо ҳам ҳаракат мекунем, ки хайр, то ин дараҷа зиёд не, барои ин ки ҳамчун як хулоса барории тамоми соли 2025 буд, аммо дар шакли кӯтоҳтар, дар мунтазамтар ин гуна подкастҳоро омода кунем. Ташаккури зиёд, то боздид. Гап нест, то боздид.